Номо чия? Бутон меган, номаш номаълум. Субҳонай, Бурҳонай, Қурбонай, Пулодай, номаълум. Номи падар чия? Не, номи падар. Номи отат чия? Номи отат чия? Номи оташ Мирзо. Номи оча чия? Ҷон шагард бачара. Номи оча чия гуфтӣ? Зуҳро. Номи очаш Зуҳро. Дар шоҳроҳи Ваҳдат Душанбе, дар ҷамоати Гулистон, деҳаи Шаҳристон, писаре бо номи Бурҳон боша, Субҳон боша, номаълум, ҳаминҷа омада, ягон хат, хабар, адресо, нишонаҳои хонашонро надорад. Бародаро, касе ки дар ҳаму сайтҳои интернетӣ агар мебинед бародара, хоҳиш мекунем, ба саҳми ҳаму маҳаллашона. Соҳибдаракошон, ягон кас ки шинохтанша, монданша, бародаро, хабар тиен, биёянд, кӯдака бигиранд, баранд. Тахминан 4 сола, 5 солай. Номша хушрӯ гуфта наметавонам, номша Бутон мега, ака, ман намедонам, чӣ ном дора. Агар кадоме ки мешиносем, бачаҳо, хабар тиен. Дар инами шоҳо тарафи Ваҳдада, дар деҳаи Шаҳристон, инамиҷа як магазини стройматериалай, инамиҷа пеши нами амак да биёен. 2 рӯз шуд, қатъи нами амак эсодагай, намедона ки хонашон дар куҷо, ай куҷо буданша намедона, қатъи ки буромаданша.